Ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонанбод тинҷ аст. Хуш омадед ба канали Бохта ҳастӣ. Подписчикони азиз, мо шурӯъ кардем ай мол бозори ноҳияи Қимсангир ай ди сарғиначнаки шведӣ ана ғиначнакиро 12000-24000 мегӯяд. Дар як ҷойгирам савдо мешаванд, то қатоқарам савдо мешаванд. 20000 сомон пурсидаистанд, надодеста ишон. Подписчикони азиз, навораи мо бариш мо, шумо бари навораи мо як лайка дариқ надоред. Иншоалло ки навораи хуб мешавад. Дастгирӣ кунед, дастгириш мо пешави кори моай нимини мухиначнакура 20000 пурсидаистанд. 20600 сум кайстанд, 21 боло гуфтаистаст. камтар муомилашон монда бародарон азиз. Шуро ки молакура моли базеб дастанд. Подписчикони азиз, я боя сағиначнаки стойкадори хуб, стойка базебак ҳам доштааст. Моли базебака 11000 муомила дорад. Бозор чанд пурсида кайра? 9000 кардан надода мола муомила. Хушрӯ. Подписчикони азиз, я боя сарғиначнаки фасонаки хушрӯ. Молаки базеб даймеки. Стойкаи нағзандор сохчан сохти хуба. Чанд пул гуфтӣ Ракиҷон? Чанд пулш гуфтӣ? 13000 муомила дорад. Бозор ягон нақ пурсидира? Ягон нақш кардан? 13000 мега 11000 кардан надай мола мол базебак аст. Сохчан сохти хуба подписчикони азиз. ирӯз худороси мол камтар дуромада аз сабаби хинук лойча нархи молам кам дорад, нархи молам камтар қиматтар не ки бародарони азиз ҳами шаб рӯз ҳами мо январ бура мои феврал дуромаданда камтар пеш бора нархи наҳои молам камтар қиматтар мешавад. тамошо кунед подписчикони азиз, анами мол биғиза сам сина фуровардааст. ғанаҷини якимзор ғанаҷин нозоида ғанаҷинат биғизай бародарон аст. Чанд моҳа биғизи шакар? 2 моҳа? Не моҳа биғиза яка мега. Ягон моҳ монда дена 9 моҳа 8 моҳа буд каги боша мумкин. Ака рақамот телефон табгу 904 530 бо 904 ба ҳамин рақамот занг бизанед харид кунед. нақша чанд сум гуфти ака? 18000 мега муомила дорад бародарон азиз. чанд сум бозор карака? Бозор чи пурси? бозор то 16 дорад. то 16000 карда надода. худос ма худом 15000 кардагиша дидим амира. неки оз бо мега 16000 кесан биғизай занг бизане харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ди сарғиначин барои боқидан, барои мол кардан шуд, барои боқиданам молаки устухондори соз дастанд. тамошо кунед бародарон азиз. чанд сум гуфти ёра? 12 мегум муомила хуб дорад. 12000 мега муомила дорад. бозор чи пурси? 19 боло караган. ҳарча дар ҷойга 19000 боло кардишан. тамошо молакои созам барои молакои устухондори соз дастанд. топсигасам дорам. барои бастан хубтар мешавад подписчикони азиз. мола ғанаҷин барои боқидан подписчикони азиз. худош сиҳагӯштака чанд пулш гуфтӣ? 11500 мега 10500 кардан надодаш. камтар муомилаш монда. 10500 шуд худмон дидем ба 6 моҳ надод бародарон азиз. ягон чи боло бошад 10800 гуфтаиста пурдиша. бина ғанаҷинак барои бонира меша барои сари замин бигири ози вақти ҳамё меша подписчикони азиз. ира чанд гуфтӣ? 9 мега муомила дорад. бозор ягон чи пурсида? 8200 сум кардан надодан. молака молак хушрӯ аст. подписчикони азиз, набод ду сарғиначин барои боқидан молака ҳарчанд содурак фасони хушрӯ дастанд. 13000 мега дар як ҷойагӣ муомилаи нағзан дорад. ҳарча бозор 21000 кардан 23000 кардан 11500 мешавад. чанд мешавад? 11500 дар як ҷойагӣ кардан. тамошо кунед ҳарчанд молои қад баланди фасони хушрӯ моло дар ҷойгирам фурӯхта мешавад, то қатоқарам фурӯхта мешавад. шумо ай тараф бибинед подписчикони аст. ҳашам молаки соргони сотшонам соти нағз дастанд. рақамои телефон табгу 93 198 30 70 ба ҳамин рақамот занг бизанед харидорӣ кунед. бародар дар тамос мешавад. 24 соат телефон кор метавонед ки занг бизанед бачаҳои бар рашидобод метавонед ки занг бизанед харидорӣ кунед. подписчикони аз ана мутассиментал 25000 сомон мега муомила дорад. бозор 22000 22000 карда.
базе барои боқидан моли фасон хушруб дар мекунад. Солшам ёша рухча гирисагӣ нест. 25,000 22 кардан надодем. Подписчикони азимо камтарга бариш мо бақа навор мекунад. Ана бақача 16000 мега 14600 14700 сом кардесам надодесаш. Бақача барои боқидана беҳад бақача базебакай сойка хубам мерона пешам тамошо кунед. Моли сойкаи нағзара моли гӯшдора кам ҳаст. Акам рақамои телефон тамгӯ 938 79 14 бо 79 бародарон ду ҳами рақамо занг заре харидорӣ кунед. Бародар одами бузург муомилаи нағз мекунад. Камтар муомилаш монда мегӯяд 16000 мега 14700 сом кардам надо камтар муомилаш монда мол молаки нағз. Подписчикони азиз бо як сар бақача зуд дора ки фасонат барои мол кардан иншоалло ки беҳтарина беҳтарин шай. Ча пулаш гуфтира 15000 мега муомила дорад. Бозор чанд кард? 14 сар кардан дорад 14000 кардан ки мол сойкаи нағз дорад моли иншоалло ки беҳтарин мол базе бида беҳад базе накай. Рақамо телефон там бигӯ 30 20 27 25 ба ҳамин рақамо занг бизанед харидорӣ кунед. Подписчикони азиз одами бозор муомилаи нағз дорад. Занг бизанед фақат харидорӣ кунед. Подписчикони азиз молоро айдаст натем моло беҳтарин бақачаи нағзан. Бародарони азиз ногуфтарам ки нархи молам кам ҷумидест. Подписчикони азиз мо ягон ваҳму воҳимаш нест. Ҳамин молам камтар нарх қимат шуда хеле нархҳои пештара нест. фарқият кардест. Ҳамаи намуди мол кам ҷумидест нархаш. Подписчикони азиз монам тарафдорем ки нархи мол арзон боша. Як бародари мо соҳиби мол шавад гира мол барои зиндагӣ борӣ кунад ки худоси нарх кам қимат шидест. Худованд арзонӣ рабита дод кунад ки худованд арзонӣ рабита нарх мол арзон шавад. Подписчикони азиз анами мола моли базе бихушруб даст. ҳақиқат моли хушрӯай 22000 сомон мега муомила дорад. Бозор 19200 сомон кардай надодаш. Хушруги мола тамошо кунем. Подписчикони азиз баҳри мола хушрӯ як тайлайка дареғ надорад. Фақат лайкотон кам шуда дастгиритон суст шуда. Подписчикони азиз ҳамин навораи мо баҳри шуморо баҳри навораи мо баҳри пешрафти кор бо як тайлайка бизане. Касоне ки меҳмонон подписатсия кунад падилитсия кунад то ки навораҳои хуб бо бисёртар шавад. иншоалло ки морам дар оянда баҳри шумо навораи хуб ҷолиб иншоалло ҳаракат мекунед ки навораи хуб шуда то ки шумо ай нархи навои моло бохабар шед. хушруги моло тамошо кунед иншоалло беҳтарин мемонад. Подписчикони азиз бо як сар бақача ина карпатак я барои боқидан. Чанд пул гуфти бақата? 16000 мега муомила дорад. Бозор чӣ пурсӣ? 15000 кардан надодай молаки соз даярам суғундори хубай барои гардани хубам дорад барои боқидан. Подписчикони азиз подписчикони азиз инами нархи навора бубинед чӣ нархҳо гуфтаистанд. ҳамин рӯз дар бозор ай 50 сомонӣ то хуби хубаш пеши мол 54 сомонӣ савдо шудааст. Подписчикони азиз ай 50 то 54. Подписчикони азиз тамошо кунед як сар карпати дигар 15000 мегӯ 15000 мега 14200 14300 сом кардан то 14000 хулоса карданаш надодаш. Подписчикони азиз бо як сар бақача барои боқидан 16000 сомон мега муомила дорад. Бақаи назар бозор ягон чӣ пурсидира 14000 кардан надодай мол молаки хушрӯ свет сиёҳ хадавои свет моли базибаргиз барои боқидан. Подписчикони азиз як сар гусалаи карпата тамошо кунед. беҳад қолпари хуб дорад мол пастера. чанд пулаш гуфтӣ? 20000 мега муомила дорад. як даст пои мола тамошо кунед. ояндаш аввалаш худо беҳтарина шуд. зот айда зот 20000 мега муомила дорад. бозор чӣ пурсӣ бародарда? Аждайнимам кадеса аждам. сорти беҳтарина. Я сара дани молат хушрӯ қати по паршан тамошо кунед. гӯшам ахтай карпати гаришам. Подписчикони аз ҳозир гӯшам навор мекунем. моло дар якҷоягирам савдо мешавад. то қатохарам савдо мешавад. рақамои бародарам мегирем. метавонед ки занг бизанед харидорӣ кунед. подписчикони азиз иша 23000 мега муомила дорад. 20000 пурсидаи бозор надорад. ишам қати ҳами ҳарчи ая бародарам дар якҷоягирам фурӯхта мешавад. то қатохарам фурӯхта мешавад. як сола ду моҳам тай мегирад. хушрӯ тамошо кунед. подписчикони азиз این طرفش هم تماشا کنید. مال به همال گردادان خوبه
дар як ҷойгирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. Ина 20,000 кардан набудам. 96 906 77 37 37 67. Подписчикони азиз ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. бародар одами ҳамин ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ мешавад. Метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародар азиз, моло ҳарчанд молакои назд аст. Подписчикони азиз, канали моро дастгирӣ кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, поделисия кунед. Иншолло ки навори хуб ай пеш мешавад. Оянда худованд насибон карда бошад. Навори мо баршмо шуморо баҳри мо дастгир фаромӯш як тайин лайка дариқ надод. То наворҳои оянда худоҳофиз. Худованд ёр мададгоратон бошад. Ҳамаи бародарои ғариби мусофира барори кор сабарни хонаободӣ орзумандем. Баракат дар касбу кор, ҳаёту зиндагӣ, ризқу рӯзишон насиб гардонад. Омадани дидор падару модарам насиб гардонад. То наворҳои оянда худоҳофиз.